Бародарони меҳрубон, бобоҷон 88 ҳоз дар тамоми интернетҳо гаштааст, мошенник ҳарчи гуфтааст, майл раҳмат ба падар модар ту қасаман барои миллатам ҷун ма метим. Модари ман мурдагия. Ман аз Тоҷикистон. Ҳатто вот где хлопок сажает, основной люди сами. الأول هو الله الظاهر هو الله. Салом ва дуруди бепоён, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо боша. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳастед, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. Алҳамдулиллоҳ, дӯстони меҳрубон, алҳамдулиллоҳ, бо шарофати Парвардигор, ба дастгирии шумо, дӯстони меҳрубон, ин ҳамин масҷиди ободие ки мебинед, чӣ қадар уҷа краскаш зада истодиянд, 80% масҷид бичид дар муҳлати дуввуни моҳ. Акай устод, дар муҳлати дуввуни моҳ ремон ин ҳамин қадар 80% бичид. Дӯстон, як чӣ мегум: аввал ки зубори мо маҳкам. Зуборо мехосте шумо бифаҳмед, ачо чӣ шид, ачо чӣ шид, ачо дида мегум. Ту ҷамъоҷам дар муҳлати дуввуни моҳ, дӯстон, мо чанд қа ҷамъ кардем? 14 миллиони 111 ҳазори рубли русӣ. Ин фақат дар русӣ ҷамъ шид. 111 ҳазор сомонӣ дар Душанбе Сити ҷамъ шид. Зубори мо маҳкам. Аз ҳамин рӯз эҳтиборан, имрӯз шашуми числа ё панҷум, панҷуми числа, зубори мо маҳкам, дига мо зубор намекунем. Шахсое ки хеле хай гап чап зиёд буд, дӯстон, дар ин масҷид ман намегум ки камбудиё нашид. Ман бобоҷон 88 тӯли дувним сол дар хизмати мардуми муҳоҷир будам, дар пасти баландӣ, дар ҳама. Вақте ки масҷида ба гардан гирифтем, ин чизи андаки камакак нест. Ман намегум дар ин кор камбудиё набуд, баъзе камбудиёе буд. Алҳамдулиллоҳ, камбудиё ҷои худшона гирифтанд. То охири масҷид ки, яъне ки то расход шидани ҳамин 14 миллиони 111 ҳазор капек ба капек, баъди бичидани масҷид, агар худое ки сум зиёдтӣ кард, бо ҳамин зиёдтӣ ҳамин суми 14 миллион 111 ҳазорро дар дигар масҷидҳо месупорем. Камӣ кард, бародарое ки мақсад гап хабар карде, ана ба биёе сбор кунед ва дальше бид кунед. Ба он хотир, дӯстон, алҳамдулиллоҳ, аз ман сухан акай Раҳматуллоро метим, баъди вай акай усторо метим. Чӣ камбудиё буд, чӣ хел шид? Акай Раҳматулло, салому алейкум, ана гап зада. Салому алейкум, бародаро. Ҳама чиз тенҷа, ҳама нағза. Хай, ҳар хел гап шаб бисёр ай, не ки кор рафтеста, кор ягон секунд маншидаги нестай. Масалан, нашуд материал. Чанд қашид, акаҷон, ҳамин кор мардак барем? 20-ми май ҳамин корро мо штукатурка сар кардагием. Ина хидм то барои 9-ми май дар материали крышамон омад, черепицара баъди 9-ми май задем. 26-ми апрел тахта махши оварда мондагием. Ҳамирамо чанд рӯз ҳам болдо истод, хунукӣ буд, яхбандӣ буд, бачаҳо иҷозат надодем ки бурои кор кунанд. Меғалта, як гап мешавад, сарамон дар бало мемонад. Ҳоле ҳам устоям, бача усто кресада меояд, омада истада, раҳда омад бо худ як. Хуб, ака усто, салому алейкум. Шумо савол метим, ака: дар ин муҳлате ки шумо кор кардед, дар дуввуни моҳ, ягон рӯзе буд ки сумтон акай Раҳматулло надода бошам, суморо бояд перевод мекардам? Иншоалло, мо кор кардесем. Кай вақте ки материал дар кор буд, сум омадеса буд. Кай вақте ки мо маош дар кор буд, сум партофтан. Иншоалло, мо ягон вақт бекор намондем. Иншоалло, то ҳозира кор кардесем. Чанд фоиз ёзем кор бичидагӣ? Иншоалло, 70%-ш, ба фикрам, зиёдтар буд чидига. 70, 70, 75. Хуб, акай Раҳматулло, ягон сухан дига агар боша, раҳматномае барои мардуми худмон. Не, миннатдорем, бародаро, миннатдорем, камқа дастгирӣ карде. Дар ин мулко бешӯхӣ ҳамин кор саршавиш да ҳамин мардака муроҷиат кардем, не нагу аҳли ислом башон, мардуми тоҷикистонем, биё ҳамин ин ҳамин кор ай пеш биё бине, ай дур ҳар гап назане. Кор беҳад хушрӯа, кор рафтеса. Нашуд пул, нашуд материал, ягон чӣ нашидагия дар инҷа, ягон проблема неста. Дӯстони меҳрубон, и акай Раҳматулло дар суме ки получать кардагиай, дар ҳамун сум фақат ҷавоб гуфтаистай, ҷавоб мега, яъне гирифта, алҳамдулилло, сум омадаистай. То ҳозир ҳозир мо баъди ин, ҳозир баъди гап задан мо мешинем, иншоалло, ҳисобкитоб мекунем, чӣ қадар сум расход шидагиай. То тай 8 миллион ауҷа расход шидагиай, то тай 8 миллион зиёдтӣ кард. Шумо бидунед, дӯстон, ки суми чӣ мегам, ба отчёт дар чиз хӯрда мешавад дар дигар масҷидҳо. Алҳамдулиллоҳ, ободии масҷид чид. И хонаи худо ҳай. Мо мусалмонем, хусусан тоҷикем. Биёи фитна наандозем, гап шаб надозем. Акое ки то ҳамин рӯза дар барм буде, боварӣ доштаи, раҳмати худо, ай блогеро саркардагӣ то акоҳо, та магазинчиҳо, касе ки дари хона як хелет рафтам, худат медонӣ ки ман зора кардам, 10 соат, 3 соат истодам, ки ту ба мана 500 000, 20 000 ё 40 000 битӣ. Ин кори осон набуд. Боз мегӯм ки ҳаёт бекамбудӣ намешавад. Баъзе камбудиҳо, пасти баландиҳо дар ин ҳолати зибора сум ҷамъ кардан буд аз тарафи худмон, аммо алҳамдулиллоҳ, ҳама ин бартараф шид. Худованд ҳифзнон кунад. Иншааллоҳ, ҳозир баъдтар мо отчёта месупорем бо дар пеши камера, чӣ қадар чек ба шумо роҳӣ кардем, чӣ қадар мақсад чикор кардем, шумо ҳамаша иншааллоҳ мегем. Ҳамаш ҳар рӯза отчёт. Хуб, акай устоҳо, ягон сухан дига шумо доред кадмед нисбат ҳамин халқ? Ин устоҳое ҳастанд, ки дар ҳамин ҷа кор карданд. Салому алайкум, бародарон. Чӣ хеле ки моро дидеси шумо. Иншаалло мо аз омадагӣ мо муддати чанд моҳ шуд, ягон камбудӣ надорем, алҳамдулилло. Масъалаи материал, масъалаи маблағе ки масалан нисбати устоҳо гумонбаре, иншаалло ӯ гуна неста. Биёед бародарое ки ҳастанд аз дур, биёед худотон тафтиш кунед, худотон бинед, ба хулоса як сухан бурем. Иншаалло ин бародар дар бари моя ба хотири Аллоҳ кардеста, моям ба хотири Аллоҳ кардем. Ҳар коре ки шудеста, ин ободие ки мебинед худаш осмон намешавад. Як инсон заҳмат мекунад, инсон болои инсон яъне ҳукмронӣ мекунад, ӯ кор буд мешавад. Алҳамдулилло хубе, ягон камбудӣ надорад. Ҳамаи бародаро Худоро шукр, ҳам камбудӣ надорем. Боқис Худо нигаҳбонтон, биёед худотон аз пеш бо баъзеҳо тафтиш кунед. Хуб, масъалаи тафтиш мегӯяд дӯстони азиз, ки масҷид мегӯяд вақте отчёт гуфте хатави бигӯяд чӣ қадар ҷамъ шуд, гуфтам ки 14 миллион 111 ҳазор рубли русӣ ҷамъ шуд. Худтон дидед. Ба ҳам хотир хоҳиш мекунам, дигар мана ҳар қадма занг назанед, акай Раҳматуллоро гаранг накунед. Манам зиндагӣ дорам, манам се фарзанд дорам, айдими зиндагӣ худам. Акай Раҳматулло худат гап зан, ки дигар ҳамин чикор кардан дар кор, далш ки мо корм пеш биравад, ҳеч ғам натия. Даш рост гап бародарон, ними шава занг мезанад, ака отчёт чӣ мешавад, ака чӣ хеле мешавад. Э бародарон, бифаҳмед, э инами инам мошин хидмат. Рӯз то мегара дар хизмат. Ҷош инами дурун районда 200-300 километр мегардам. Я мехда рой мекунам, мерам меорам. Мо ҳамин мардакоро шинохтем, айса қатъи ҳамин отчёт мекунем, охи ҳамин мардако меспора отчёт ҳамаша. Чӣ нашешмо, вообще фикри ягон бада наре. Хуб дӯстони меҳрубон, як чиз дига ту мегӯм ки ин ҳамин бобоҷон 88 ҳамин кора гирифт аз нол пор аз хариданаш то имрӯз ҳамин бобоҷон 88 боз мегӯм камбудиёи бад алҳамдулилло бартараф шид. Ҳамин масҷида ман гирифтам, мебахше, ба кунум ҷавоб мегӯм, ҳамин масҷиди ахири зибор. Дигар ҳар кас нанависти аз ман отчёт нагиред. Гуфта истодам ки одам бе камбудӣ намешавад, камбудиё будан алҳамдулилло бартараф шидан иншаалло. Масҷида ки споридам, ана ҳамин хел баъд бо акоҳо файрод мекунам, меоянд мегиранд ман отчёта ба чек, чӣ хеле ман отчёта меспорам, дар чанд қадар ин мардум додем, ин мақсад чӣ қадар расход кард. Далниши бидунед дӯстони меҳрубон ки мо иншаалло аз таткаи сума мо поли ҳам хел отчёт меспорем. Иншаалло раст отчёт мехоҳед шумо, ай аз таткаи сум ҳар ҳафтае ки видео кардам, ин ҳамин мардаки сум рой кардам, меом видео мекунам, ина 200 ҳазор рой кардам ё 300 ё 500 ба хайр Раҳматуллоро гирифт дар фалон кор. Гаш мо ҳамин маъқулай. Ба ҳам хотир дӯстони меҳрубон, ҳар кадоми шумо хоҳиш мекунам, биёй бас кунед, биёй бас кунед, биёй бас кунед. Дар 2.5 сол хатогим надидед. Имрӯз шида шумо ҳама шата ҳақора душном кадмет ҳамин комментариё душном карде, касе дар бозори Садовод Люблино аз ман бад диде, ҳақорат карде. Раҳмат ба ҳама ако. Отчёт мехостед, боз мегӯм отчёт 14 миллион 111 ҳазор рубли русӣ ҷамъ шид, 111 ҳазор сомонӣ дар Душанбе Сити ҷамъ шид, қариб 8 миллион ҳост ки иншоалло баъди видео мо гав мезанем, расход шидаге аз таткаи сума иншоалло сум дамон охирун баъди тамом кардани масҷид боз отчёту мегӯм. Ҳар ҳафта бо ҳаракат мекунам ки як видео кунам ки ин қасум расход шид. Тамом зибор маҳкам картара баъди ин видео мо маҳкам мекунем. Паноҳ ту ба Худо, раҳмат барои ҳамаи хизматотон. Ин масҷиди Худо, масҷид лав зада дар Москва, кадмет мехоҳӣ бире дар Москва, дар Душанбе, дар Москва, дар ҷое мехоҳӣ масҷид сохтам гире, ғам нате, хоҳиш мекунам. Монда шудем, айб ай валлоҳ, асло айб ай. Мо ҳама мусалмон тоҷикем. Бародаро, ҳамин мо тоҷикем, ҳамамон тоҷикем. Ин соҳиби ҳамин хона, соҳиби ҳамин хона, ҳамин масҷид пеша харидан порсол пол нид, ҳамин 1 миллион 300 ҳазор хонара дар номо гузарон, ҳуҷҷат таҳдид дар дастмон истода. 20 рӯз дар номо истод. Баъд мо гирифтем ҳамира абра номи ҳамонто гузарондем, баъд пулша додем, бо тақсим кардем, гирифтем бира хидмо ай дасташ. Е мо тоҷикем, чӣ мо кунков мекунем ҳамдигармон. Э ҳамин кор дар кор нест ки пул отчёт ҳамаш ҳаст, чек ба чек, рӯз ба рӯз ҳамаш нависта омада аст. Илтимос мекунем корро бас кунем, ҳамин корро чира ки отчёт меспорем, на гуфт отчёта ҷавоб медам мардак. Ба куҷош ҷавоб медам? Чӣ намедиҳам? Хуб дӯстони меҳрубон, вақте ки бобоҷон 88 ай ҳамин зимистон сар кард, ҳар як қадам та нумото намегирем, не ки дар корша нумото мегирем, ҳар як қадам та занг задем ки сторис ки видеорамон биё ёрдам кунед, моро проблема мешавад, мо масҷид намемонем, барои моро амният. Алҳамдулилло амният мусалмон ай бародароянд ки дастгирӣ карданд то имрӯза. Бобоҷон дар 88 дар ҳамин 400 километр рафт, дар хинак омад, рафт акай Раҳматулло 70 чанд бор мерафтем омад, мардак барин. Гап нест, 3-4 бор ҷош омад омад. Ям хиникиёда 3-4 бор шид омад. Ман дар ҳафташ 4 бор рафтам омадам, 3 бор рафтам омадам. Боз иншоалло домло дар гав мезанам. Ман рафтам омадам дар хинико 2 бор рафтиян омадиян дар тамоми ҷо ки ана мо рафтем омадем, и такарим у такарим, ай пили хидму рафтем, ҳеч кор накардем. Э мардак куне медарам, нам фарзанд дорам, зиндагӣ дорам. Алҳамдулилло омадем, кор ба иҷа расид. Яози иншоалло дар болош мемонад чӣ хел буд, ба чӣ дастур, ба чӣ дастур шидагӣ. Биё бас кине ба Худо қасам, ҳами да капек кадма ҷавоб мегум, да капек ба капек ҷавоб мегум. Боз мегум дӯстони азиз, кадм камбудӣ бидан бартараф шудан, алҳамдулиллоҳ, одамизод бе камбудӣ намешавад. Аммо бас кине кунковия. Масҷид лав заде, биря масҷид дигара бисозе, Худо нигаҳдор ту. Хуб, яъне ки дӯстони азиз, 14 миллион 111 ҳазор русӣ ин суми камакак нест. Раҳмат ба ҳамат, ин дастгирии шумо буд ба Худо. Камкам гизала мешавад, не ки ман миннатдорам аз ҳамаи мардуми тоҷик. Мардуми тоҷик халқи дилсӯзай, халқи борраҳмай, халқи мақсад дилкушой. Не ки баъзе чӣ мегӯм, баъзе маҳал ҳами кари кору мешаванд, гап чап мешаванд. Ҳеҷ гап не, иншоаллоҳ. Ман дар ҳамин 14 миллион 111 ҳазор русӣ ва дар 111 ҳазор сомонӣ ман ҷавоб мегӯм дар ахири масҷид. Ин ҳам мехоста ки чӣ қадар ҷамъ шуда, ин ҳамин қадар ҷамъ шуда. Алҳамдулиллоҳ, қариб 8 миллион ки бачакош дар баъди видео мегӯм боз мемонем иншоаллоҳ. Ва аз таткаш сума ҳаракат мекунем ки ҳар ҳафта чӣ қадар сум дар кор шуда, ман рӯй кардан мегирам ва дигар отчёт ягон та шумо намепурсам. Манам зиндагӣ дорам. Ман ҳар кадомат занг назанед, чӣ шид отчёт, ин отчёт тамом. Тамом акай раҳмат. Ҳар як кадоми ва ҷон 3 миллион алҳамдулиллоҳ муҳоҷир. Ҳар як кадоми шуморо ман ҷавоб дидам, дена мешам. Раҳмат акое ки дастгирӣ карде, раҳмат акое ки мақсад мехосте пас бизанӣ, баланд бизанӣ. Ба ҳамат раҳмат, ҳамата ба хотири Аллоҳ дӯст медорам. Худо нигаҳдор. Худованд хатои мегӯяд мусалмон будан кай ба корай, иҷа мусалмон мурдан иҷа эътибора. Ҳам тана акай домло. Туғри аст? Худо нигаҳдор. Аз ин масъалаи масҷиди кӯҳнагӣ шуда буд. Як домаки баракай. Чанд хеле камакай, як 70 квадрат дар нима ё 50 квадрат дӯстон. Ин дар акай устод чанд километр аю қишлоқҳо дураи? 7 километр аю масҷид. 7 километр дура. Иҷа на маршрутка, я деревня ка, барои ки баъзе бародаро гуфтанд ки иҷа ҳеҷ ка намебарои, неста иҷа на маршрутка. Барои хардагӣ иҷа маршрутка ҳаст, иҷа либодам. Он масъалаи масҷиди кӯҳнагӣ шумо мегӯяд. Ин 7 километр аз ҳамон главный дорога, ай мобайни 4 қишлоқе ки мо ҳамин масҷида кушода истодем, ин дура, ин чанд квадрат? 50 ё 70 квадрат? 70 чанд квадрат. 70 чанд квадрат. Ин хеле дура, дар як деревня, дар як угл, як иҷа ҳеҷ ка на маршрутка, на ҳеҷи. Ба ҳамон хотир намоз иҷа кам меояд, аммо уҷа 4000 мусалмон фақат нигаҳ дорад ҳамон масҷида иншоаллоҳ. Мошин дора, ҳамон меояд, хеле бе мошин. Дуогӯ бошед иншоаллоҳ ва отчёта интизор бошед. Рафтем. Ина дӯстон, масъалаи масҷиди 70 квадрат ин аст. Местная религиозная организация мусульманки Сафоновский район. Не, ҳамия мегирем иншоаллоҳ, мебарем дар уҷа мезанем. Дӯстон, дар иҷа бигӯем ҳеҷ канам як як мулло меоянд, ай кин куҷо хонаҳо ё дур дуранд. Аммо меоянд дар ҳамҷа намозашон гирифта иста иншоаллоҳ. Ба он хотир дуогӯ боше ки хонаи Худо ба сари баланд мо ба анҷом расонем дӯстон. Ҳама мешавад, фақат бародарӣ бошад. Ин ҳамин масҷиде ки мақсад 70 чанд квадрат дарни ҳамия, дар ҳамин ҷай намоз мегузорам. Ҳозир отчёти мо қатъи домло ва мақсад ҳамин чӣ қадар сум омад, чӣ қадар расход шид, дар ҳамин ҷа мешавад. Хуб, дуогӯ бошед дӯстон, ҳаракат кунем ки сарҷамъ бошем. Вай дар мобайн аст, мегӯм, ин дар як угли шаҳр аст. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ роббил оламин. Вассалату вассаламу ала расулиҳи Муҳаммадин ва олиҳи ва асҳабиҳи аҷмаин. Уважаемые братья, мы вот, алхамдулилля, находимся в городе Сафоново Смоленской области. Вот собрались, чтобы дать отчеты вот, по поводу нашего здания, которое новое здание, которое сейчас идет ремонт. Аллах субхану ва тааля в Коране сказал: «Астаиз билля, инна занна ла югни миналь хакки шай'a». Воистине предположение много не является истиной. Ҳамун оят ба Парвардигор гуфт ки суратул Ҳуҷурот ба мӯл гумон накунетон, яъне гумон кардан ин гуноҳ аст. Мӯл гумон кардан гуноҳ аст. Аз барои ҳамун бародаро, алҳамдулиллоҳ, Худо дар мо бародари бобоҷона озод кард. Мо худо ин сар кардем, ҷамоат 30-40 кас будем. 30-40 кас будем, Парвардигор озод кард. Ин одама дар мо ин одам то ҳамун рӯза ана 14 миллион 211 ҳазору 250 рубл ҷамъ кардааст. Ин кас ҳар ҳама пулашона ҳамун то ҳозира 8 миллион 8 миллион зиёдтар пула озод кардагӣ. Ана Раҳматулло ба Раҳматулло карта чӣ баре ки ин одама карташ нав будагиш буре, мо ин одам бовар карда ин одама мондем. Ҳамин одам ба ин бобоҷон пула озод кард. 8 миллион зиёдтар ҳозир пул афтидагӣ. Ҳама афтидагӣ пула магазин бан гирифтагӣ чиз, устоба пул додагӣ, ҳама расхода ҷамъ карда нависта рафтагӣ. Ин одам нависта худаш бояш аст, ҳуҷҷат дорад. документ ҷамъ кардагӣ. Ин бобоҷон ҳам ҳар як пул узор кардагишона худашон ба ҳуҷҷат кардагӣ, ҳар як афтаги пулам худашон ба ҳуҷҷат карда документ карда мондагӣ. Иншоалло ҳозир агар сӯза бобоҷон метем, иншоалло раҳматулло ба дар шумо ҳар як гитагӣ ҷамъ шудагӣ додагӣ пуля дар шумо ҳисобашро иншоалло метиҳам. Хуб, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, видеои пешакия диде ки дар ин масҷид мо кардем, баъди вай омадем дар хонаи майдаки ки масҷиде дар як угли шаҳрай омадем ки отчёти як ҷои спокойно мақсад биспорем. Дӯстони меҳрубон, мо фақат ҳозир сумои даромаде ки аз мардум ба мо омадан тез тез нишон метиҳем ва мегӯм кадмед агар имконияти калкулятор дошта бошед ҳисобу китоб кунед. Ҳисоб кун. Ина 100 000 3 апрел, ина бо 1 миллион, бо ина 1 миллион, бо 300 000, бо 720 000, бо 180 000, бо 30 000, бо 100 000, ина бо 100 000, 90 000, 800 000, 500 000, 500 000, 1 миллион, 500 000, 500 000, 500 000, 257, 250, ина 200 000, 200 000, ина бо 200 000, бо 400 000, 230 000, 300 000, ина 200 000. Итоги мо бурма дӯстони меҳрубон дар ҳамин карта 9 989 250 сум плюс инаи 82 000 ки ай карта налич чӣ кардем, мутаассифона иҷа банки набуд чек кунем. 200 ина общий қатъя мешид 9 989 250 сум дар картаи Баҳодур. Дар картаи пешакие ки дар моҳи март мо ҷамъгир кардем 4 122 плюс дига як бародари дига 100 000 дига наличи медод аз ин корхонамо. Итог бурма 14 211 250 рубли русӣ дӯстон. Хуб, аз ҳамин мо расход кардем 8 020 800 рубл, 8 020 800 рубл. Ман акай раҳматуллоро перевод кардагиам. Дӯстон, ҳозир акай раҳматулло мақсади 8 миллион ҳозир мо мегӯем ки чӣ хел равоиш кардагим. Итоги мо дар дасти мо мон 6 190 450 рубл. Хуб, фаҳмиде ҳамат хиёл мекунам. Касе агар нафаҳмида боше видеоро ақиб кун, акай чӣ хел гап зад ба мо чӣ хел отчёт спордем, дальше тамошо мекунем. Акай раҳматулло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Дар оҷа гап зади як бор дига чӣ хел чека гирифтӣ гап зан мардума, баъд ҳисоба сар кунем. Не, пул ҳамаш ҳам бобоҷон омодаги пул ҳам хеле сохранить карда омодагием ҳамаша. Сини телефон карда. Ҳар число число менависем мегирем пул омодагира. Ина чекои магазиним ки чизи харидагим ҳар рӯзинаш ҳар рӯз отчёт. Инем хел скрипкат мезам сахт мекунам. Чекои расход кардагима. Маошо чӣ қадр мекунед? Маошҳои мардум зиёда савол шид, маошҳои мардум ҳозир ман беҳозир як ҳозир ман як каса биёвем ки узбак тоҷик набошам. Ина инамира ду номерай эм хели 5-6 та ам хели фамилия кор кардагием мода. Николаева, Юрова. Ина бу фикр накунед ки ями номро звонит куне ҷавоб медиҳад чанд пул гирифтагиша. Анам хел карда мардума пул метеман, ам хел карда мардума пул метеман, ам хел карда. А чутон хел рафтеста. Масъалаи расходи атраф сар мекунем, дафтар та биги акаҷон, ба чӣ? Ба чеки ба сравнӣ мекунем ки мо чӣ хел сума ба шуморо равон кардем. Инҷа акакай раҳматулло, рӯзи 29.04 туғри 29.04 омадем 891 800 тнк қати криша харид кардем. Туғри? Ина дафтар биё пештар нишон ина сравнить ин ҳаста ина 891 800 то ина ин 891 800 иҷара нигоҳ кун ки иҷара бидор ки бача 891 800. Хуб, аз ҳамин сар мекунем. Числа та бияка 200 000 чандами числа гирифтӣ? 05 22 5 май 1 май 5 5 моҳ. Бале. 310 ҳазор чандум числа гирифтӣ? 19 число. 300 ҳазор чандум числа гирифтӣ? 19 число. 320 ҳазор чандум числа гирифтӣ? 21 число. 200 ҳазор чандум числа гирифтӣ? 24 число. 290 ҳазор чандум числа гирифтӣ? 27 число. 190 ҳазор чандум гирифтӣ? 29 число вастаин. 146 ҳазор чандум гирифтӣ? Барои оҳан гирифтагим 30 число, як рӯз пас. 200 ҳазор чандум гирифта? 1 число. 200 ҳазор чандум гирифта? 5 число. 100 ҳазор чандум гирифта? 5 число. 100 ҳазор чандум гирифта? 21 число. 500 ҳазор чандум гирифта? 24 число. 400 ҳазор чандум гирифта? 25 число. 700 ҳазор чандум гирифта? 04 число. Мехамем поён 200 ҳазор чандум гирифта? 12. 300 ҳазор. 17. 230 ҳазор. 21. 400 ҳазор. 22. 200 ҳазор. 24. 200 ҳазор. 29. 29 кадом? 7 моҳ. Хуб. 200 ҳазор дига. 04 08 моҳ. Хуб. Якуми числа гирифтагид 29.04, туғри? Дуюми числа гирифтагид 01.05 2022, туғри? 200 ҳазорро гирифта истодам, ай аввал. Ай аввал якуми число, май, моҳи май. Бале, моҳи май сар кардем кора. Чанд моҳ шуд обши кора? 2 моҳ. 2 моҳ шуд. 2 моҳ шуд. Айна май боша, май, июн, июл. Се ма зиёд шудааст. Не, кора сунгирӣ не, мо материал харидем, материал омада криша хоб кард, хунуко буд охир. Плюс касе ки ҳамин сифрора ман озвучить кардам дӯстон, яъне ки сифрое ки акай Раҳматуллоро ман перевод кардагиам. Дар иҷа ман суми 143 ҳазор, 143 ҳазор, 1 миллион 143 ҳазор мебахшед, 1 миллион 143 ҳазор ман суми треза перевод кардам, трезо акноҳо. Баъд дига бародар Тоҷиддин меган, худо хайраш диҳад, хеле скидкаи калон кард. 285750 рубл як бародар хайр кард. Қадар болои ин акай Раҳматулло кӯшиш кунед. Ин акай Раҳматулло чанд қабр омад? Он дафтарта биёр. Обши. Усуб гардон. Чанд сум бурмад? 6 миллион 777 800 рубл. Туғри? Плюси 1 миллион 143 трезаҳо. Ман 600 ҳазор суми треза перевод кардам, 285 750 рубл як бародар хайр кард. Бо 257 250 рубл бо ман суми треза перевод кардам. Итог бурма дамо расход чанд қа? 7 миллион 920 ҳазор 800 рубл плюс 100 ҳазор дига раҳпулие ки рафтем ва омадем бародари азиз. Мақсад дар муддати ай баҳор то ҳозира худтон медонед ки расход, яъне бо баъзе бародар омадан, ин ҳамин хел хулоса аз инки 100 ҳазор мо расход кардем. Ина дар иҷа навистагӣ дид якай уло худат ки дар ҷо мо чӣ хел расход кардам, бензин, арендаи мошин, ҳам хел. Ман мошин надорам дӯстон. Ман як мошин мегирам, ба ҳам ҷара меом барои ҳам кор, ягон мақсад коро, ман мошин як каса 1.5 ҳазор, 2 ҳазор мегирам, меом мерам. Ина бигӯм ту. Пагар нагӯ бобоҷон қаср дора, қавр бало дора. Хуб, отчёта дидем. То ҳамин рӯз ҳамин алло гуфтагӣ ман ягон задешка кардагим сум акаҷон. Набуд, хеле гап нест, набуд. Нашудагӣ. Ман ҳар рӯза сум перевод кардам, акай домло. Як соат, 2 соат беҳурматӣ аз тарафи мо дидагӣ ҳамин қадр дувни моҳе ки мо кор кардем, кор карда истодем дар назар. Алҳамдулиллоҳ, бародар бобоҷон, ман розимо. Аввало Парвардигор ҳамин одамо мо озод кард. Мо ин ҷамоат кети як хариданам ман худо медонад кай мехаридем ин 30-та 40-та ҷамоат мо ҷамоат акун шаҳри калон не, лекин Парвардигор таваккал кард, ин корро сар кардем. Парвардигор худаш озод кард. Озод кард. Ин чиза мо 4 моҳ харидем. Ҳамин здания 4 моҳ харидем. Алҳамдулиллоҳ, дума зиёдтар ба ҳамин чақар кор шудааст. 70% зиёдтар кор шудаги мегӯяд, to'g'rimi? Алҳамдулиллоҳ, истинашам иншоаллоҳ устоҳо кор кардаштем. Акун устоҳо дурун ба кор мекунанд, ақиб ба кор мекунанд. О хеле омада расм гита рафтедим, пеш ки нест. Албатта обед мешуд, дам гита нашаст. Алҳамдулиллоҳ, ҳамун саркарам боза ягон марта задешка нашудааст. Ҳамун сахт борон борад агар мумкин дурун ба мешуд. Ҳама вақт кор рафташтааст, кор караштем. Бригада ана қори дамҷиштааст, бригада ҳамин кор караштем. Алҳамдулиллоҳ, худо хоҳад ҳамин як 2 моҳ 3 моҳ мондаги корам иншоаллоҳ адо мешудагӣ. Мехоҳем ки шайтон мехоҳад ки ҳамин кор истод, ҳамин кор ра наравад, ҳамин масҷид ба яла нашавад. Ин кори шайтон. Аз бир ҳам Парвардигор мехоҳад ки ҳамин бандаҳош ҳамин масҷид яла шавад, бандаҳош илм гиранд, ибодат кунанд. Аз бир ҳам дастур кунедон иншоаллоҳ ҳамеша ҳисоб китоб бошад иншоаллоҳ. Раҳматулло инкас ба инкас ҳамин хоҳидаги одамро ҳисобаша метиҳанд. Алҳамдулилло, ҳама иш ҳисоб китоб рафташта. Хуб, акай Қори, ин акай усто, ин акай Қори ҳаминҷа, акай усто. Ягон бор бепул шумо кор кардаги ҳастед, мардак барин? Не, ин гап асос надорад. Ягон вақт мисол бачаҳо бепул кор кардаги нестанд, бародаро. Баъзе мисол гапҳо шуда, ки мисол мардум бепул кор карда, не, ин гап асос надорад. Ягон кас, алҳамдулилла, бепул кор кардаги нест. Як ҳамон крышаба Ғафур гуфтаги одам як чанд фоиз кораша ҳамон бепул кард. Крыша думоди хидмай гуфт, ки бепул карда. Чанд фоизашам кардам унда ҳамеша. Ахирда урҷа 25 ҳазор бачаш милисада ғалтид, хона депарда дод 25 ҳазор, гуфтам бан барбатек бача нашинад онҷа. Ана як шогирд дигам электрика ваям кад дод, хайр апеш мабча додагиам он гуфтаги 30 40 ҳазор, гуфт 50 дод, гуфтаги ҳаст ҳарчоташ. Ана сварщикой, хай сварщикой кожа буд накардагим, мегиран, намегиран, намедонам шуша. Хай бита пирсан метем ягон чи натан, нагиран бо таваккал. Рӯзи ҷумъа аст, ако. Аллоҳ шоҳида, ин савола толиб надода будам. Валлоҳи дар масхонаи худом. Мегӯм ку баъзе камбудиё буд дар рафти кор, дар рафти кори сумҷамъкунимон, переводкунимон баъзе камбудиё буд. Алҳамдулиллоҳ, камбудиё бартараф шидан. Ман дар видео пештаракам гуфтам, озим бартараф шидан, бартараф мешаванд. Ман фақат савол ин яташ қори иш домлои ҳамин масҷид, и мустои ҳамиҷа асақолаи ҳамин қишлоқанд. Ба ман боварӣ оянда доре кор кардам қати ту ҳамин бозӣ ман борам. Ҳамин савол, акай домло. Алҳамдулиллоҳ, мехоҳем, ки ҳамин бародар кати ҳамин кора буд кунем, тамом кунем то охираша. Ҳамин одамда бовар кардем, ҳамин одам бригадиш кор караштааст. Ин одамда бовар кардем, ки ин прораб одам пул ҳамин одам вақташтааст. Бо як бародарам будам, кас телефон шудан, биромда рафтан. Ин Мирзоалим, ина мо 10 сол, 11 сол боза ҳамдигарро медонем. Ҳамин масҷид ба ҳатто ки Мирзоалим мо хестара ва медонам 100 сӯм пули ягон ҷои дига вай накардем. Бовар кунед, Парвардигор шоҳид. Ҳамтуи одамои боракат кор караштем, иншоалло то охираша буд кунем, иншоалло ҷамъ шуда бародаро ҳамдигаро ҳам кора яла кунем, иншоалло. Ин аз барои ҳамин мо нағз мешуд. Як гапи дигара, бародаро. Домло гуфт 30 40 кас, 30 40 кас общинае, ки активои қуш мешава, ҳамин корда қуш мешаванд, дастгирӣ мекунанд, як корда мекунанд. Хел бигӯй, узбак, тоҷик лав зада инҷа 110-та ё 115-та колодец завод эда, ҳамиҷа ЖБ мардими Ӯзбекистон, мардими Тоҷикистон лав задагия. Я посолаша ман ҳисоб кардам, 70 я мобайни ду мода 70 хоҷагӣ омад, хона гирифт ҳамиҷа. Набоша як аз 3000 зиёдти одам аста. Аг узбак, тоҷик, агар Догистон, чеченча ҳисоб намекунем, ҳамин ноҳияи мо 55 000 население дорад. Рус, тоҷик, узбаки, евреи, қазоқ, қирғиз, 55 000 население дорад. Э, на самом деле раҳмат ба шумо, ки ҳамина дастгирӣ карде. Ҳамон бачаҳо ки дар қадр дар бозор мешинанд, сигарет мекашанд, худо дуо кунед, ҳаққи биён намозхон шаванд, маҷсуда, ки кӯдакон дарс бигиранд дар ҳамиҷа, ки ояндаи ҳамамон. Хуб. Иншолло, аҷра дар ҷаннатул фирдавс мебинем, насиб боша, иншолло. Ман як чи муроҷиат мекунам ба ҳамин халқи азизам.